Ман зинда буд ҷаноби олию и хеле гапҳоро ҳеҷ вақт намегӯям. Ман рӯи рост гуфтам, ки барқи тоҷика сабаби муфлис шудани барқи тоҷик гунаҳкор худи ҳукумат аст. Чаро? Чун ин маротиб шумо ба парлумон роҳ наёфтед. Аслан ман шумо рӯи рост мегӯям, ҳамин ҳукумат аз вуҷуди ман дар парламент дарди сар шудааст дигар, чунки ман зинда буд ҷаноби олию и хеле гапҳоро ҳеҷ вақт намегӯям. Ҳамун вақте ки лоиҳаи қонун нодуруст, ман қонунҳои дигар ба дахолат намекунам, салоҳияти прокуратура, суду дигар чизҳо, ин салоҳияти президент аст, байни ва ё чӣ хел ҳукумата тақсим мекунад байни суду, прокурору дигар, милисаю дигар, ӯ кори ҳу аст. Лекин вақте ки масоили иҷтимоӣ, давлати иҷтимоӣ ки бошем бармеояд, ман хомӯш шуда наметавонам. Ин масъалаи андоз аст, нафақа ҳаст, маъюбӣ аст, дигар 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 чизҳо, нархи барқ асту дигар чизҳо ба авли ман дар назар дорам. Инҳо ман рӯйрост бар мегӯям ва ин чандон намефурад, чунки бисёр мегӯянд, ки зинда буд, зинда буд. Ҳатто вақт чанд сол пеш гуфтанд, ки мо истиқлолияти энергетикаро ба даст овардем, баъд як сол ду сол дигар фаромӯш мекунед. Аз забони худи раиси ҷумҳур баромад ин гап. Мо гуфтем, ин гапа нагӯед, ҳоли истиқлолияти энергетикӣ он тараф аст. Чунин истиқлолият ягон давлат надорад. Сухан дар бораи, чунки ин лӯлаҳои нафту газу хатҳои барқ дар тамоми дунё пош хӯрданд, шабака ва нафту газу ва чизом аз ба воситаи поезду ба воситаи цистерно мебиёяд. Ино ина ягон фақат амнияти энергетикӣ гуфтан дар кор аст, амниятам надорем, чунки чанд соли дигар нафту гази худамонро кор фармоем ва чандин стансияҳо, нобҳои барқ барқарор кунем, он вақт мо амнияти энергетикиро таъмин мекунем. Лекин вақте ки ман ин гапҳоро мегӯям, намефурад. Ман рӯи рост гуфтам, ки барқи тоҷика сабаби муфлис шудани барқи тоҷик гунаҳкор худи ҳукумат аст. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, барномаи мо идома дорад. Имрӯз дар меҳмонии мо коргари Горсвет мебошанд. Акуҷон, мова 270 ҳазорта савол омад шумова ми моҳи декабрба. Мо амон 270 ҳазорта саволҳои ҳамаша хонда биромадем. Ҳамаша хонда биромда, маъноша фаҳмида, якта савол ба ғунҷондем. Ҳамон саволо ман шумо меддиги. Ҷавоб медиҳам, ҳаракат кунед. Шумоҳо аз Худо метарситонми?